дастовардҳои муҳимтарине ки дар соли 2018 дар сиёсати ман фикр мекунам хориҷии Тоҷикистон ба вуқӯъ пайваст, ин нарм шудани ва хуб шудани муносибатҳо бо ҷумҳурии ҳамсояи мо Ӯзбекистон аст. то ин вақт раҳбари Ӯзбекистонро дар Тоҷикистон чунин пуршукӯҳ пешвоз нагирифтанд, балки ягон роҳбари сиёсиро. баъди 27 сол рӯзи 9 март бори аввал роҳбари Ӯзбекистон ба Тоҷикистон сафари давлатӣ дошт. сафари Шавкат Мирзиёевро Эмомалӣ Раҳмон дар остонаи Иди Наврӯз муждаи соли навӣ хонд. наврӯз ҷашнест ки одамон ҳангоми омодагӣ ба он хонаҳо, манзилҳо, намуди зоҳирии худро ба тартиб дароварда, дилҳояшонро аз кинаву адоват тоза мекунанд, аз якдигар омӯрзиш мепурсанд ва онро ҳамроҳ бо пайвандон, дӯстон ва ҳамсоягони худ бо шодиву сурур ва шукӯҳу шаҳомат истиқбол мегиранд. эмомалӣ раҳмон беҳуда аз тоза кардани дилҳо, аз кинаву адоват ва бахшиши гуноҳҳои якдигар нагуфт. мубоҳисаҳо ҷиддӣ ва душвор буданд. мо ба марҳилаи нави иртибот қадам ниҳодаем. агар бигӯем ҳоло ҳама чӣ барқарор шуду таҳким ёфт, иштибоҳ кардаем. зиёда аз 2 даҳсола президент Раҳмон бо раҳбари қаблии Ӯзбекистон Ислом Каримов ихтилофҳои зиёд доштанд ки ба эътирофи раҳбари нави Ӯзбекистон мебоист бо машварат хотима меёфтанд. дарза ҳуҷҷат буд. мо онҳоро як тараф гузошта гуфтем аз саҳифаи тоза оғоз мекунем. зарфиятҳо бузурганд. инкишоф хоҳад буд. ҳама мунтазиранд ва ба ин боварӣ доранд. 2 раҳбар ин сафарро таърихӣ номиданд, чунки ихтилофи 2 даҳсоли сиёсиро ба марҳилаи созиш овард. вақте мо ба тиҷорат ва мардум халал не ёрӣ расонем, натиҷаҳо дигар хоҳанд буд. ин муносибати гарм дар рӯзҳои аввал чунин натиҷаҳо доданд. то 30 рӯз бидуни раводид шаҳрвандони 2 кишвар ҳаққи рафтуоро пайдо карданд. тиҷорати дутарафа рушд ёфт ва то $270 миллион расид. шумораи сайёҳони тоҷик ба Ӯзбекистон афзуд. роҳи оҳани амӯзан ки баста буд дубора боз гардид. интиқоли бор ба ҷануби Тоҷикистон танзим ёфт. бозорҳои назсарҳадӣ ҳам ба андешаи ман бояд на барои монополия шудани ин муносибат ё ки ин бозорҳо мусоидат кунанд, балки барои паст шудани нарху наво саҳм гузорад. комиссияи истифода аз захираҳои оби минтақаро таъсис доданд. тақдири обанбори Фарҳод дар шимоли Тоҷикистон ҳал шуд. бар тибқи созиш ин иншоотро 2 кишвар давоми 42 сол муштарак истифода мебаранд. ҳанӯз ҳам дар сарҳадҳо гузарондани болу колои масалан як теъдоди муайян аниқ карда шавад ки масалан тавонад як деҳқон кишоварз масалан ақаллан як теъдоди калон набошад, масалан тонаҳои бисёр навӣ масалан як теъдоди муайяни молу маҳсулотша бурда ба Ӯзбекистон фурӯшад ва ӯзбекҳо овард дар Тоҷикистон фурӯшанд. қарор шуд ки минаҳо аз марз руфта шаванд. хатсайрҳои ҳавоӣ ва заминии Тошканд душанбе Тошканд боз гардид. O'zbek va tojik xalqlarining do'stligi тоҷику ӯзбек садсолаҳо дӯст буданд. ҳеҷ кас моро аз ҳам ҷудо карда наметавонад. ӯзбекистон ва Тоҷикистон якдигарро шарики стратегӣ эълон карданд. на Тоҷикистон ва на Ӯзбекистон аз потенсиали истифода бурдани имкониятҳои якдигар ҳоло пурра бархурдор нестанд. мухолифатҳо сари сохтмони нирӯгоҳи Роғун рафт шуд ки ба кор андохтани чархаи аввали он дуввумин ҳодисаи муҳими сол гардид. ҳамсояи кишварҳои мо фаҳмиданд ки аз Роғун фоидааш бештар нисбат ба зарараш аст. баъд дигар сухан ба мо нагуфтанд, розӣ шуданд. Роғун лоиҳаи бозмонда аз овони шӯравӣ буд ки сохтмонаш баъди пошхӯрии он таътил шуд ва дубора соли 2010 ҳукумати Тоҷикистон тасмим гирифт барои рафъи бебарқӣ онро бо нерӯи худ бисозад. ин энергия дар мо арзон ва безарар ба ягон кас истеҳсол мешавад. нерӯгоҳ 6 чарха хоҳад дошт ва сарбанди Роғун то 335 метр баланд мешавад ки бузургтарин садди гилӣ ва сангӣ дар ҷаҳон мешуморанд. он лоиҳае ки ба воситаи он Роғуни мо сохта шуд, ин аз заминҷунбии 9 балат воқеъ овар аст. мегӯянд ки дар мо бузургтарин заминҷунбае ки шудааст ҳамагӣ 7 балат буд. иқтидори лоиҳавии он 3600 мегаватт аст.
خرج ساختمان آن دائم تغییر می‌یابد و میلیاردها دلار را تشکیل می‌دهد. و همه آرزوی آن را داشتند که این خرج تیزتر اولین چرخه این نیروگاه با کار درآید مردم صاحب برق دائمی شوند. روز 16 نوامبر چرخه اولی آن به سیستم انرژتیکی تاجیکستان برق داد. در قطار این واقعه های خوشحال کننده سال 2018 با حمله گروه تروریستان به سیاحان خارجی در ناحیه دنغره در ذهنها ماند. هدف از حمله به سیاحان خارجی پایین بردن شأن و شرف تاجیکستان در عرصه بین المللی می باشد. حسین عبدالصمدوف با 4 پیروش در نزد دهه صفابخش دنغره به گروه 7 نفری سیاحان خارجی در افتادند. ما اول با ماشین آنها را زیر کرده سپس با کارد مجروح کردیم. از جای حادثه فرار کردیم. 4 سیاح کشته 2 نفر زخمی شد. کاری که اونا انجام دادن نه تنها شطور به مقام بود، این شطور به تمام جامعه است. گروه تندروی دولت اسلامی این حمله را بر عهده گرفت و مقامات تاجیک در یک عملیات 4 نفر آنها را کشتند و سرکرده گروه حسین عبدالصمدوف را به حبس گرفتند. هیچ امکان ندارد که مثلا پدر و مادری همون نفری که به این کار دست زده است جماعت یا که مکتبی که در همون محل قرار دارد احساس نکرده باشد که همین جوانو به راه دیگر رفته ایستادند. روز 21 نوامبر دادگاه عالی تاجیکستان حسین عبدالصمدوف را حکم ابد داد و باز 14 نفر دیگر را در ارتباط به همین حادثه به مهلت‌های گوناگون روانه زندان کرد. مردم تاجیکستان با ساختن این یادگاری خاطره سیاحان شهید را پاس داشتند و حالا اکثر مسافران وقتی عبور از پیش آن دست دعا می‌بردارند. آن را یک فاجعه بزرگ سال می‌دانند.